дар Аль-Наср дирӯз 3 январ маросими муаррифии футболбози португалӣ Криштиано Роналдо баргузор шуд. Клуби футболи Арабистони Саудӣ бозингари португалиро расман бо тамошобинони 25 000 дар Риёз муаррифӣ кард. Ба иттилои амидховар бо истинод ба Спортэкспресс, дар ин сафар Криштиано Роналдоро фарзандон ва ҳамсари ояндааш Ҷорҷина ҳамроҳӣ карда бо нишони эҳтиром ба эътиқоди исломӣ ҳиҷоб пӯшида буданд. муаррифӣ дар варзишгоҳи Шоҳзода Файсал бин Фаҳд дар Риёз баргузор шуд. ёдовар мешавем, ки Криштиано Роналдо 37-сола бо Ал-Наср шартномаи 2-сола баст. Бар асоси қарордод бо Аль-Наср Роналдо дар як сол 200 миллион евро маош мегирад ва ба баландтарин футболбоз дар таърихи футбол табдил хоҳад ёфт. Криштиано Роналдо расман боби нав ва эҳтимолан охирини карьераро футболаш оғоз мекунад. Як рӯз пеш Португалӣ барои имзои ҳамаи ҳуҷҷатҳо аз муоинаи тиббӣ гузаштанд ва аввалин нишасти матбуотӣ дар мақоми бозигари Аль-Наср ба Арабистони Саудӣ парвоз кард. «Ман худро хеле хуб ҳис мекунам», гуфт Криштиано. «Ман хеле фахр мекунам, ки ин қарори муҳимро дар ҳаёти худ қабул кардам. Вақте ки ман қарор қабул мекунам, оилаам ҳамеша маро дастгирӣ мекунад, махсусан фарзандонам. Футбол дар 10-15 соли охир дигар шуд. Ягона дастаро мағлуб кардан душвор аст. Агар шумо ҷоми ҷаҳонро мисол гиред, ягона дастае ки қаҳрамони Аргентинаро мағлуб кардааст Арабистони Саудӣ аст.